клубнике ки мо кишт карда истодем гуфтем ки навъҳои Флорида фортуна мегӯянд ё ин ки на ин фестивал ино содиратан мо моҳи август ина сар кардем киштча моҳи ноябрда чиниша сар кардем. Бисёр ҳосили хуб ҳамин сол буд ки ҳамин то 100-150 кило дурӯзбат серӯзбат мечиндем. Содироти ҷумҳурӣ берун набуду ба ҳамин лелнобота хуҷанда содирот кардем. парвариши намуди зери пилёнкаи қулфинай ҳамин хараҷоташ ҳамаш як хела мувофиқи ба помидору бодиринг ино агар муқоисаш кунем як хелаю, лекин қулфиная корушу меҳнатуш камтара биназар ба помидору бодиринг. Як ҷиҳат ҳаминае ки ба ира алов дар кор нест, гармидиҳӣ алови сунъӣ дар кор нест. ҳамин тайпи зери пилёнка бошаву тариқаи қатрагӣ қатъи 2 қават пилёнка мешавад, як қават дар болои замин қатрагӣ, як қавати дига ай болош манаи пилёнкаи боло ҳамин беҳад даромади калон метиҳад. ин навъҳои содироти хуб ҳастанд ки инро моро ба Россия, Қазоқистон ё Ӯзбекистон ба дигар ҷоро содирот кунем. Ино 2 рӯз 3 рӯз муҳлат доранд ки бестанд. ман алҳамдулилла 2 фарзанд дорум, 2 бача дорем ки қатъи як ҷода оилада зиндагӣ мекунем. ҳар кадоми вай 4 фарзандӣ доранд, оилаи калонем. қатъи як 15 нафара ташкил мекунем. мо бачаҳо 10 сол пеш муҳоҷирати меҳнатӣ Россия мерафтанд, бисёр ба як аҳволи бад меомаданд ки бисёр азобҳои бисёр мекашиданд. ҳамина баҳс кардан дига ин даромад мо ҳамаш аз ҳисоби ҳамин гармхонаҳо, аз ҳисоби ҳамин меҳнати ҳалоли ҳамин замин аст. Дига мо тамоман муҳтоҷи ҳамун муҳоҷират нестем.